ассалому алайкум бинандагон ва подписчикони муҳтарам. аз ҳамаи шумо бениҳоят миннатдор ҳастам ки ба канали ман обуна шудед ва видеоҳои навро интизоред. ҳозир мо қарор дорем дар бозори Корвон, Тиллобозор. пеш аз он ки ҳамин видеоро тамошо кунем, илтимос миннатҳои моро қадр кунем ки дар ҳамин хинаки рафта сиёмка мекунем барои шумо. фақат подписатсия кунем, як лайкака бимонем, тамом дига. мо дар бозор навора гирифтем барои шумо. фаҳмидем ки бриллиантҳо ки барои занҳо чала, гӯшвор, клон будааст, ин комплект ҳисоб мешудааст ва нархшон аз 30,000 то 40,000 будааст. барои ҳамин навора то ахира тамошо кунед. илтимос подписатсия кунед, лайк монед. боз пагоҳ наворҳои ҷолиби дигар барои шумо омода мешавад. марҳамат, тамошо кунед. наворҳое ки шумо дидестен ҳамаи ҳамё бриллиант будастанд. мана вақте ки мо граммаша пурсидем ки аз граммаш зависид мекуна, савдогар гуфтанд ки не, аз грамм зависид намекардааст, ай ҳами комплектш зависид мекуна нархаш. баъд ино шумо дар навор дидестен ҳамё аз 30,000 то 40,000 нарх доранд. марҳамат, тамошо кунед, бибинед. мо ҳамаша нархашро забт кардем барои шумо. касе гуфт ки ин чизоро оҳиста оҳиста забт кунед. мо ҳамаша оҳиста оҳиста якта ба якта барои шумо нишон медиҳем ки шумо хушбак бибинед. агар кадоме маъқул мешава ҳамин комплектҳо, мада бинависен, комментарияда бинависен, ман шумода дастафка мекунам. дар куҷое бошед, дар кадом угли дунё бошед, мо шумода дастафка мекунем ва пештона мерасонем. бо скидкаш қатъи мерасонем. арзон мешавад. саломат бошед. чӣ фикру ақида доред, марҳамат дар коммент навистан гиред. мо ба ҳамаи комментҳои шумо иншолло ҷавоб медиҳем ва касое ки дар бораи дигар чизо дархост карда буданд, иншолло мо забт кардастем ва ба сами шумо иншолло мерасонем. сарбаланд бошед. навор идома дорад. марҳамат, тамошо кардан гиред. ина нигаҳ карда бистен шумо. чӣ қадр ки шумо мебинед, иҷода сангҳои чишам будастае, кабудш ҳастае. чӣ қадр дидестен, сирхшам ҳаст, кабудшам ҳаст, сафедшам ҳаст. ҳамин нархшон ба мефаҳмидагӣ ма ки ба гуфтаи савдогар ки ай ҳамун бриллиантш, ай вазни бриллиантш зависид мекарда. ай грамми бриллиант. бо баъзеҳо мегӯянд ки не, ай грамм бриллиант не. ҳамин хел рост дигар мо маълумоти 100% натонистем гирифта. марҳамат, нигаҳ кунед. инҷа калоншам ҳастай. вақте ки мо пурсидем то 100,000 сомон, яъне $10,000 гӯшвор будааст дар ҳамин бозор. яъне ки як хел одам дорад аз 30 то 40,000. хел фурӯшандае будааст ки аз 30 то 40,000 нархҳои ҳамин гӯшворош будааст, ҳамин комплектош. бо ҳар савдогаре ки дар ҳамин бозор доранд ҳамин гӯшвора ба фикрам нисбатан калонтаранд ва ё бо ай 50,000 то 100,000, яъне ки агар ба доллар бигӯем қариби $10,000 як гӯшвор чала, клон, қатъи комплект ҳамхел нархдорӣ мешавад. навозе ки шумо дидестен ҳамаи ҳамё бриллиантҳои якум сол будаастанд. тамошо кунед, фикротно дар коммент гузоред. вақте ки мо ҳамин наворро мекардем, савдогар беҳад савдош зур ки буд, одам ки бисёр дошт, дигар маълумот дода натавонист. боҷа продавец консултант доштанд. продавец консултантшон зайнид буд, банд ки буд, дигар мо натонистем ки ва ё гап мезадам, бо маълумоти пурратар медоданд. мо қаша фаҳмидем ки
ҳамада қимат ҳамин барои ҳамин занҳо ҳамин гӯшвору чалаву кулони комплекти бриллиант будааст. Ки касе ки ҳамин хел гӯшвору мисол чалаву кулон медоштааст, беҳад мисол баъзешон ҳам хел мояи ифтихор будааст барои занҳо. ҳамат бинен ҳамин каналам асосан барои занҳо агар бисёртар тамошо кунанд маълумоти бисёртара мегиранд дар бораи чизҳое ки бояд бихаранд. вақте ки мо хати ҳамиро гап задем, гуфтанд кадом чалаву гӯшворе ки гап мезананд нархгузорӣ мешаванд, скидка мекунанд то 30%, скидка мешудааст то 20% скидка доранд ай нархи аслишон. барои ҳамин маромадина тамошо кунем. ҳамаи намудаш ҳаст, ҳамаи намудаш ҳаминҷо пайдо мешавад. мисол дил хоҳша мо метавонем ки заказ кунем. агар мисол ягон гӯшворе ки шумо маъқул бошад дар бозор наёфтем, ҳамон суратша фақат меёрем нишон медиҳем. баъди дури 30 рӯз ҳамон чала, гӯшвор, кулони маъқули дӯстдоштаи шуморо гирифта меоранд, шумо месупоранд. кадоме ки фикр дора, ягон дархост дора, дар комментария бинависа. мо боз мегӯем ки як бор мо ҷавоб медиҳем ва касе ки хоҳиш дорад харидани ҳамин маҳсулотро иншоалло ки дастрас мекунем. сарбаланду саломат бошед. подписчико фақат обуна шуданро фаромӯш накунед. мо дар хизмати шумо. лайкро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. мо ҳар рӯз аз хоҳишҳои шумо, мувофиқи хоҳишҳои шумо, наворҳои нав ба навро мегузорем.